саволи дигаре ки омадааст, гуфтааст оё хатми қуръон ба майит мерасад ё на. вале ҳамин масъалаам бародарои азиз бисёр бисёр баҳсу мунозираҳои зиёд пайдо кард аз ҳисоби ҳамин шабакаҳое ки мисли ҳамин висоли ҳақу мисли тавҳиду мисли дигар калимаву аз ҷониби ҳамон нафарҳое ки ин барномаҳоро мебаранд, аз забони ҳамонҳо мақсад баромад ки савоби мақсад хатмое ки мешавад, савоби хайрҳое ки мешавад, ҳаминҳо мақсад ба рӯҳи мурдаҳо то намерасад. ин маълум аст бародарои азиз ки ин эътиқоди аҳли суннат нест. ман дар инҷа бародарои азиз як ҳадиси хеле тӯлонӣ аст, вале барои шумо мехонам ки шумо ин чиза донед ки ин ҳадис бародарони азиз ҷаноби ибни моҷаву ҷаноби имом мунзирӣ дар аттарғибу ва тарҳибуш ва имом байҳақӣ, ҳатто ҳамин албоние ки ин қадар одами муташаддидай, ҳамин ҳадисе ки ҳозир ман мехонам ҳамира ҳатто иснодша саҳеҳ мегӯяд. хоб биёед ба ҳадиса мехонем, аз ҳадис мефаҳмем ки савоби ин кирдорҳое ки дар инҷа ёд мешаванд ҳамашон мега ба рӯҳи мурдаҳои шумо мерасад. ан аби ҳурайра разияллоҳу анҳу қол қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васалам инна мимма ялҳақу лмуъмина мин амали ва ҳасаноти баъда мавти. пайғамбар гуфтааст мерасад муъминро, гуфтааст аз амалҳо ва ҳасанотҳое ки мекунад баъди маргш, мисли илман алламаҳу ва нашараҳу. бародарои азиз, яъне як олим илмша ба дигарон мебахшад ё аз илмш дигарода таълим мекунад. ана ҳамин бародаро, агарчанд ҳамин олим дар хонаи қабрам ки бошад, мардуме ки аз ӯ истифода кардистанд, савоби ӯ ба рӯҳи ҳамон олиме ки дар хонаи қабр аст мерасад. ва валадан солиҳан таракаҳу. дигарш ки аст? як одаме ки як фарзанди солеҳро ба боқӣ монд, як фарзанди хуб, як фарзанди беҳтарин, як фарзанди мақсад муваҳҳид, як фарзанди бисёр ходим, яъне ҳама ҷиҳат дар ҳамин фарзанд хубиҳо дида мешавад. ҳамин хел фарзанда гузошта хонаи қабр рафт, бин аз ҳисоби фарзанди солеҳи тарбия кардагишам савоб ба рӯҳаш мерасад. ав мусҳафан варратаҳу, ё як нафаре ки маблағ дошту як 50 ё 100 китоби қуръона хариду дар хонандаҳош тақсим кард. то вақте ин қуръон ҳаст дар дасти ин мардум, савобаш мега ба рӯҳи ҳамон харидоре ки дар хонаи қабр аст мерасад. ав масҷидан баннаҳу, ё касе ки бо маблағаш масҷид бино кард. ав байтан лиибни сабил баннаҳу, ё як касе як меҳмонхона месозад. вале дар ҷоҳои мо ин хел меҳмонхонаҳои бепул не ки дар хориҷ ҳаст. меҳмонхонаҳое ҳастанд ки мераи бепул хоб мекунӣ, бепул хӯрок мехӯрӣ. ана ҳамин хел меҳмонхонаҳо азбас ки моҳора ки хонаомон меҳмонхонае, ин мардуми тоҷики мо ки сё мардуми меҳмоннавозу меҳмондӯстай, вале дар он мамлакатҳо як меҳмонхона аст. мақсад ҳамон дар бари болош нависондагӣ аст ки ҳамин мақсад чи аст? аз барои худо сохта шудааст. мераи шабта шаб мекунӣ, хӯрокта мехӯрӣ, савобаш ба ҳамон касе ки дар ҳамонҷа асосгузорай расидан мегирад. ав наҳран аҷроҳу, ё касоне ки аз замин об мебароранд. хоб инҳое ки ин корҳоро карданд, вақте ки аз дунё гузаштанд, савоби ҳамин кирдорҳои некшон ба рӯҳшон бародари азиз мерасад. ав садақатан ахраҷаҳо мин молиҳи фи сиҳатиҳи ва ҳаётиҳи, ё одаме ки дар ҳоли ҳаётш, дар ҳоле ки калидои хазина дадад шай, дар ҳоле ки бигем тамоми контроли пул дадад шай, вақте мегира ва садақа мекуна, баъд чӣ мешавад? мега ялҳақуҳу мин баъди мавтиҳи. ана ҳамин кирдорҳоеро ки ман дар боло, ана ҳамин амалҳоеро ки ман дар боло ёд кардам, ана ҳаминҳо ба рӯҳаш ҳатман мерасад.
یعنی معلوم شد از این حدیث. این حدیث دیگری من در پیش دارم که جناب بخاری و مسلم و ترمذی و جناب ابو داود و همه روایت کردن از ابو هریره. میگه اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث. بین یعنی انسان از دنیا گذشت مگر 3 نفری هست که نامه اعمالش نمیپوشه خدا. یکم صدقه جاریه، کسی صدقه جاریه میکنه، راه میسازی، مسجد میسازی، بین مهمان خانه میسازی، آب میبراری، کسی را زن میتی، همه یا صدقه جاریه. او علم ينتفع به، یا از علم دیگرها منفعت میگیرن. او ولد صالح يدعو له، یا فرزند خوبی را که باقی میمونی. اینم حدیث مشهوره که معناش چی است؟ یعنی انسان خانه قبرم که رفت، همین کردارهای نیکش در خانه قبر کمکش میکنند، ثوابش با او میرسد. معلوم میشود که عقیده اهل سنت بر همین است برادران و خواهران عزیز که یعنی کردارهای نیک ما ثوابش به گذشتگان میرسد. این روزا شکلی که ما هم مثال هر یک روزا میگیریم میگیم خدا پدر و مادرمون رحمت که به خاطر همین عملی صالحی که من کردیستم. یا یک پیاله چای میکنم، 4 موی سفید فریاد میکنم، یک طعام میخورن، یک آیت میخونن، میگیم ثوابش میرسه، زیرا عملی صالح کردیم ما. ثواب عملی صالح برای گذشته ها میرسد. این عقیده اهل سنتی و جماعت است. الله مهربان باز هم نگهبانتان باشد. خداوند به درد و به غمتان کند.